Алҳамдулиллаҳ нарошид. Ёр ёр гуфта мерем. Кори намешиданӣ нест ина. Акай пури бира бурзаводис кида. Ина мастерон як ручноян ҳамаш. Самодельный мастер, машаллоҳ. Я тошта ака. Заводиш кинам, а? ولی мастер фарз кунам ку бу. Не, не, тамоми чишнам. Дар устара инро бигӣ. Мо мегим акай ремента хали. Чӣ меган? Треш наме. Дрома? Ина дрома. Бира заводиш киша. Не урус урус машаку. Лавша диди вашта ки ина лавак те араке. Не я бо тошт я. Кам кар қафош. Не яз бромадаги ай берун. Берун бромадаги? О. Наби. Оз барам мегум ку ира оз ака кусиб кашем. Ҳамта ба дита ба. Поён даст то дода намеша? Чира? Ай головка ро томатиги бето. Времен кандаги 35 километр омадам. О, аккумулятор. Офарин аккумулятор. На о нахес аккумуляторам наши барки ака кадом аъмоли хайре буд ки Ана ки чӣ кунем ки? Ана дрома, тамом, ҳазрат дрома. Даромад, машаллоҳ. Ина диди уже свободно шид. Ана ки таҳша бинем ки таҳш туғри боша. Таҳш туғри ака, туғри боша куно медрояд ага онҷо. Я пора бо по инҷашам дрома. Я бор бира заводиш ки ҳазрат. Ол бе бортак шид ту. Мастер шаҳзод магар мошина хона барӣ. Як занак. Фари уста боша. Ам гирифта шаваша ба хайре. Як қиёмат ключи чӣ мешава? Ҷамъ мешавам ҷон. Вай ҳуя фир медроя. Не, не, вай агар ҷош камтара хато боша намедрояд. Мошинаи мо осон, осон карда братан. Ба хости Аллоҳ ва ба сабаби ҳиҷома, дӯстони азиз, шумо метавонед озод бошед ай дарди сар, ай асабоният, ай наракҳои зиёд дар рӯ, ай простатит ё ки ай дард дар шонаҳо ва дар дасту по. Барои табобат, бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экран шумо дидаестен, дар шаҳри Москва, Санкт Петербург ва Екатеринбург. Шифо дар дасти Аллоҳ, ай бародарои азиз, лекин суннати паёмбарӣ ҳиҷомаай, ки метавонад шуморо ай наракҳои зиёд, дарди сар, асабоният, простатит, дард дар шонаҳо ё ки хоб кардани дасту по наҷот диҳад. Ва инчунин якчанд доруҳои гиёҳиро ширкати Саллоҳ ҳиҷома барои шумо пешниҳод мекунад, бародаро, ки барои тамоми дардҳо қариб ки фоида дорад. Дар шаҳри Санкт Петербург, Москва ва Екатеринбург муроҷиат кунед, иншоалло ки дастрас мешавад.